салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нарх Тиҷи. дар навори имрӯзаи мо и дар размериш 120 ба 2 шишадор дрни шар полин дастафка қатем ина бори ҳамин хид тоҷикия тоҷик дар ноё чи холам дрнш размериш 120 ба 2 ду тараф оҳанаи ана бо ду табақа и свет дорем ина и свето дорем и ҳам як табақаша дорем ҳам ду табақаша дорем вази бо трезои пластики ҳастан маълумат тамоми размерҳо ҳастан 1 ба 120 тамоми размер хулос меовем ина турпластай дрнш мастик профил дорад ина чӯё дорем шишадор ҳастай узбекия дар ҳам ҳамира ба шишадорш аст ҳам бубо ҳастай бе шишаш ҳастай бо размер ё алюминиум ака ин дарои пластики ҳам бардоро ина тамошо кунед дарои пластики ҳама размер ҳастай бо ина трезои сирх ҳастай екатр фирма легай дара як дара ҳама размерҳо ҳастай ина ҳама размерҳо бо ҳастан ванои союзи ҳам дорем мақсад састенашон соза ина бо унитазо ҳастан ина баъд бо чашагин аст ина тамошо кунед ҳама чашагин пулпан чизе ки мехоҳед ҳамаша нархи арзон мекунем мақсад дастафка мекунем ҳамаи намуди ҷазам чанд намуди ҳастай даро ина бударо ина бе шишаша шишадор трезои чӯби ҳам ҳастай ина дубои размер мешавад ина трезои чӯби ҳам намуда дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ ҳатман зангулаш қати обуна шавиду я лайк қати дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат. манзилатон номератон накард манзили мо инам пишти ганҷина бозори саховат 46 рақами телефон 6555 002 сайти мо дар сомонаи инстаграм дару треза бале англиси қади дару треза менависем мақсад бо галичкаша мемонем чи бо куна мехарем хеле дар ивази дарои куна унитаз ванна пана чизе боша бо дар ивази бо мехарем бародар саломат бошед раҳмат ба диққат и дар размериш 120 ба 2 шишадор профил қати кардаги нархиш 2600 сомон 2600 сомон 120 ба 2 як табақашам ҳастай як табақаша ина як табақаша ина як табақаша иш размери 90 ба 2 нархиш 1800 сомон дастафка доран ё дрни шар полин дастафка қатем инаи даро 1200 сомон жестиш 07 и тинктара инаиш 1300 сомон 0 на жестиш инаи дарунша виден инаи дарунша иш жести як ягай размериш 90 ба 2 нархаш 1400 сомон даронаш ламинатои туркӣ доранд ламинатои туркӣ кардагиан даронаш ана инаиш 2200 сомон дастафкаш қади 90 ба 2 дарои худсозане ки жестиш 1/3 1/4 ғавсай ина бори ҳамин хид тоҷикия тоҷики хидмонай мақсад баиш качествошон хубтаранд инаиш 1250 сомон 0 наҳаиш 1250 сомон ана бо ҳаст ина дарои 650 сум 600 сум ду тараф оҳан қимаи қиматтар аст ана ду таваққур аст ё 600 сум як 90 ба 90 як 90 ба 90 инаи 90 ба 2 дорем 600 сум дрнш чи холай дар ноё чи холам ина дрнш чи холам ина чи холам ана размериш 120 ба 2 размериш 120 ба 2 ду тараф оҳанаи ду тараф оҳан нархиш 2000 сомон дастафкаш қади листи як қат кадаи вазминай ана инаиш 220 ба 120 220 ба 120 2400 сомон дастафка дорем иам жестиш ғавса як ғавс шудай инаиш 2002 ба 120 иам як жестиш ғавсай мақсад ана бо инаи ҳастай 3000 сомонай и як шаша жестиш 120 ба 2 мақсад 80 кило вазн дорад 80-100 кило вазн дорад тақрибан инаиш 1800 сомон и 07 қат кадаги 1800 сомон дарониш ина хеле ламинатои сафед дора ина тамошо кунем бародари азиз ина сафед аст сафед ана бо ҳастай ина нигоҳ кунем ина як табақа 1500 сомон дастафкаш қади 1400 мешавад мақсад дрниша дастафка дорем 90 ба 2 и жестиш 0 тоза ана бо ду табақа и свет дорем ина свето дорем ҳам як табақаша дорем ҳам ду табақаша дорем 2000 сомон дастафкаш қати и як жестиш ғавси хушрӯй анаму ду табақае ки нишон додем ҳамира як табақаша ё и свет падзакас мия инаиш 1400 сомон дастафкаш қати размериш 90 ба 2
ина бо дар ивази ду тараф оҳан дорем айё дорем ду тараф оҳан 750 сомон доставкаш кади як тараф оҳани 650 сом доставка дар ин шара ина баъд як 20 дорем бо даринш чихолдор ай ҳами дорем даринш чихолдора 1000 сомон доставкаш кади ана ду тараф оҳанаш 1300 сом доставка мекунем дар ин шаҳр дарои ин дарои заводскоян размерашон 90 ба 2 иш уш 90 ба 2 нархошон дувнимазория 80 килои вес доранд 90 ба 2 барои сексион заводскоян ё 100 кило вес қариб дорад ина тараша тамошо кунем 100 кило вес дорад 100 кило вес доранд се замок дора қваиш кади 4 та мешава инаиш ҳам ина заводской коробка фарохуш кади инаиш 2500 сом доставка мекунем дар ин шаҳр 2500 сом ана бо ҳасте бо инаи ана бо ҳасте инаи размери 220 2 ба 120 ҳастай ира бародар 2000 сом доставка мекунем даруношон сафедан ина ай хафоға ва боша даруношон ина даруношон бале 2000 сом 120 ба 2 размериш инаи размериш ду тараф оҳанай 220 ба 120 ай размериш 220 ба 120 нархиш 1900 сом доставка қати ду тараф мақсад ду тараф оҳанай жесшам ягай хушруай мақсад баъд нест ина чуё дорем шишадор астай узбекия дар узбекия 700 сом доставкаш қати ана и ҳастай бо ҳами инаи ҳастай 550 сом доставкаш қати ё мдф эрон 550 сом 90 ба 2 мешавад между комнатни 90 ба 2 ина 550 сом доставка мегирем кадом даруншонам хеле ай дарун ҳам ду тараф ҳам хеле як намудам инаишам бародарҷон вай 550 сом иш 450 сом 70 ба 2 баъд инава ҳастай 600 сом ҳастай ғавстарай вайш 600 сом ина бо ҳастай бародар инаиш 600 сом инаиш 600 сом инаиш ям эронай мақсад качестваш сустара баъд ҳамро сафедча дорем бо ина и 550 сом эронай ина бо дорем сафедча дорем ина дидин ам шишадори аввал набуд ку иш 750 сом доставкаш қати ҳам ҳамира ба шишадориш аст ҳам бо ҳастай бе шишаш астай 70 ба 2 дора 90 ба 2 анаи бародар имо боши и Türkiye ira 650 сом метем доставкаш қати 90 ба 2 унауш 750 сом ё ламинатои мақсад чиян Ташкентан хушруан качествош мақсад хубанда ма ёра 750 сом доставка мекунем дар ин шаҳр размери 90 ба 2 ана и свечам астай бале инам ам нархая бале у 550 сом не 550 сом мешавад эронияно бо трезои пластики ҳастан маълумат кунем тамоми размерҳо ҳастанд 1 ба 120 1 ба 1 80 ба 1 1 ба 1 1 ба 1 1 ба 1 тамоми размер хулас меёвем на туркпластай даронш мастик профил дора ҳама размер дараш 1 дараш доставка қати ҳисоб мекунем 1 ба 1 например 1 дараш на 100 сом мешавад доставкаш қати 2 дараш 2 дар мекшудагиш 1000 сомон мешавад доставка мекунем не туркпласт ин дароншон нигоҳ кунем мастик профил ҳама чиз задагие бародаро ҳама размерош ҳастай ина нигоҳ кунем дарои алюминий ҳастай бо размер ҳастай 90 ба 2 ҳастай 70 ба 2 80 ба 2 ҳама размерош ҳаст 190 ҳам доран алюминиян ё алюминиян ака ина дарои пластики ҳам бародаро ина тамошо кунем дарои пластики ҳама размер ҳастай 70 ба 190 70 ба 180 70 ба 170 70 ба 2 70 бо ҳастай ҳама размер ҳастай 80 ба 2 ҳастай 80 ба 190 ҳастай ина туркпласт турки тоза меш ёш камтар қимата хай занзани нархоша бо иншоалло дар WhatsApp мевайнишон ҳама номиш ҳастай бародаро ина екатырка размерои мақсад 1 ба 1 дара дора 1 ба 1 дора 1 ба 1 форчка дора на 1 ба 1 тамоми размерҳо ҳастанд бародаро ина занзани форчкаро нигоҳ кунед форчка ҳам ҳастанд кадом размери боши хоҳӣ ҳастай ҳама намудаш бо ина трезои сирх ҳастай екатыр фирма легай мақсад размерашон 1 ба 1 1 ба 120 1 ба 130 1 ба 140 дара 1 дара ҳама размерҳо ҳастай мақсад туркиян лега фирма лега тоза туркиян ано размери 70 ба 75 туркиян
2,5 сомон тарки тозани мақсад вана ягон дефект надора. Ин ай российская 2,000 сомон як 70 ба 70 састенш напанавид заводской краской хчун. Баъд ин аста бо пачка дорим. Ҳар хел нахан 2,500, 2,800, 3,000 мақсад бе ягон нақс як 80 ба 80 ам дорим ягон чи дефект дора мақсад. Ин нархш хидаш 4700 4800 даста дорай. Ихели 7,500 фуртесем ягон дефекти нуқтун вай вай нохина например ин ози майҷаша нишон тун. Ин ами 1,5 ба 70 ин пачка ин дефект ягон дига дефект надорим дефекти қаки омадаган мақсад не 3000 сомон даста пасташ қати 80 айда размераш 1,5 ба 80 уна ҳама размеро бо ҳастам барода размеро 1,70 1,60 аста даста дор рабочий ами ванои союзи ам дорем 1000 сум дастури мақсад састенашон соза ҳама размеро ҳаста ина бо ми тазо ҳастан 700 сум доставкаш қати мақсад наонаванда мисол дармошон мақсад дефект нест ё ягон дефект надорам нигоҳ ку клон дорам мақсад доставка мегирем дар ин шаҳр ина баъд бо чашагин аст 350 сум қати ба чоп мачопеш ина тулпано ҳастан ба 300 сум қати поёшон доставкаш қати ҳама чиз дорам мақсад ина тамошо кунед ҳама чашагин тулпан чизе ки мехоҳед ҳамаша нархи арзон мекунем мақсад доставка мегирем мебарем ин бародари ғариб дар нишон тена даро бо ҳамаи намуди иҷозам чанд намуди ҳаста даро ина бо даро ина бе шишаша шишадорша размер 1,90 ба 90 2 ба 90 ҳамаи размер ҳаста бародар ина ба дарои бо хитсоз ҳаста мақсад чӯи тозан 1400 сум дарои хушрон ҳам даро трезои чӯби ҳам буда шумо трезои чӯби ҳам ҳаста ина любой размер мешавад ин трезои чӯби ҳам намада ҳамаи размерош мешавад ора ин типа пластика ҳамаи размер 1 ба 1 20 1 20 ба 1 заказ ҳам мегирем мақсад ҳамаи размер дорем манзилатон номератон накардам манзил мо инам пишти Гандина бозори Саховат 46 рақами телефон 6555 555 002 сайти мо дар сомонаи Instagram дару треза о бале англиси хади дару треза менависем мақсад ё бо галочкаша мемонем чи бо куна мехарем хеле дар ивази дарои куна унитаз ванна пана чизе боша бо дар ивази бо мехарем бародар саломат бошед раҳмат ба диққататон дӯстони азиз дар канал меҳмон бошӣ ҳатман зангулаш қати обуна шавиду я лайк қати дастгирӣ кунед нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед ҳама вақт аз мо ҳаракат аз аллоҳ баракат